Ҳукумати Қирғизистон нақша дорад ба қонуни дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодияҳои динӣ тағйиротҳо дарорад. Тибқи тағйиротҳо минбаъд ба кӯдакони ноболиғ танҳо бо ҳамроҳӣ ва бо рухсати волидайн ба масҷид рафтан иҷоза дода мешавад. Мы перекладываем ответственность как на представителей религиозных организаций, если к ним на ритуалы приходят дети несовершеннолетние, они должны. Ба гуфтаи ҷонишини директори комиссияи давлатии оид ба корҳои динии Қирғизистон Зокир Чотаев, дар ин соҳа масъулияти ҷавобгариро бар ӯҳдаи намояндагони ташкилотҳои динӣ гузошта истодаем. Агар кӯдаки ноболиғ ба масҷид ояд, намояндагони ташкилотҳои динӣ бояд воқиф бошанд, ки оё кӯдак аз волидайн иҷозат гирифтааст ё на. Аз дигар ҷониб, волидайн низ барои иштироки фарзанди худ дар маросимҳои динӣ ҷавобгариро бояд бар ӯҳдаи худ бигиранд. Инчунин маҳалли фарзандони худро бидонанд. Ҳолатҳое мешавад, ки кӯдакон аз дарс гурехта дар фаъолияти динӣ иштирок меварзанд. Охири иқтибос. Убегают с уроков и участвуют в какой-то определённой религиозной деятельности. Инчунин тибқи тағйиротҳои пешниҳод шуда, ҳамаи таҳсилотгоҳҳои динӣ бояд лицензия ва сертификатсия гардонида шавад. Якумин маротиба дар қонун истилоҳи ҳуҷраи намозгузорӣ истифода бурда мешавад. Бояд қайд намуд, ки маҳз чунин қонун аллакай дар ҳамаи кишварҳои Осиёи Марказӣ вуҷуд дорад, ки таъқибкунӣ барои дин дар сатҳи баланд бурда мешавад. Ҷолиби диққат аст, ки қирғизистониҳо бо омадани бар сари қудрат раис ҷумҳури нав Сооронбай Жээнбеков интизор буданд, ки режими раис ҷумҳури нав нисбати воизони мазлуми динӣ сиёсати сабуктарро пеш мегирад. Мутахассисон қайд мекунанд, ки интизори мардум бидуни ҷавоб хоҳад буд, ки касеро ба ҳайрат намегузорад. Зеро Жээнбеков низ гумоштаи раис ҷумҳури собиқ аст, ки дар пеш бурдани манфиатҳои Русия дар Қирғизистон муваффақ гаштааст. Том што мы Кыргызская республика твёрдо намерены нацелены укреплять наши взаимоотношения.